Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Созе бародаро хубе, саломатиё хубе. Дар гапи ҳар кас бовар накуне. Ҳар хел гапҳои нито шунидем. Мақсад ай 18 ноябр то 2 декабр канали мар авторски нарушение зада буданд. Канал маҳкам буд. Касе ки мисол ютуб кати саркор дора мефаҳма худаш. Шукронаи худо соқ саломатем. Дар ҳаққи ма фақат дуо кунен. Мақсад ягон гапи лични шидагӣ неста, ягон кори дига шидагӣ неста. Бидам, бале бидам бародарое ки омаданд, мақсад шиштем, гап задем. Мақсад фаҳмондем ситуация ки ҳамихе коро шидагӣ, мақсад фаҳмидан ягон хафагӣ шидагӣ неста байни мода, ягон гапи дигаам гузаштагӣ неста. Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. Марам ҳамчунин лайк, подписатсара аётон набурорем, поделитса кунем видеоро. Боқӣ сарбаланд, хонаобод.